ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб, мардуми сарбаланди тоҷик. имрӯз 15 декабри соли 2024 навор кардум баҳри шумо. хулас хонаҳои арзон аст, чун ҳар вақта чихе ки шумо дар наворҳои пешина тамошо кардем дӯстон. хонаҳои арзонам аст, хонаҳои қиматтарам ҳаст. хулас дами канал агар нав омаги бошен, касе ки меҳмон бошад як донаи лайка мезанад, ҳатман дар канал подписия кунед дӯстон. агар ки шумо ҳам дошта бошед хона ёки мошин ёки замин барои дар эълон гузоштан, барои савдо кардан, марҳамат рақамеро дар рӯи навор мондагия суратро тариқи маълумотро равон кунед. дар навори оянда насиб боша мегирам, эълонш мекунам. ба ҳазур бошен дӯстон, навора ба ҳазур тамошо кунед. марҳамат дӯстон, комментарияи хуб нависен, видеоро дар дараҷаи максималӣ поделиться мекунем. марҳамат. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. борои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз уми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи корӣ доранд, ҳамроҳшон кор кардем. бардор азиз, мақсад ба дили пир аз уми канали мо Савдо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаҳои азиз, мегзарем ба эълони якми имрӯзамон дӯстон. эълони якмон беҳад эълони хуб, хонаи арзон, сотиқиш калон дӯстон. набинед, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбури Кӯҳна меган. 4 комнатага 12 сотиқ замин дорад. акамон нархша гуфтан 150 000 сомонӣ. боз аз номи канали мо муомила дорад дӯстон. рақамон 933 10 50, ватсап дастӣ ва имо ҳам дорад акамон. ина марҳамат дӯстон, наворш хати бари шумо пешкаш кардем имрӯз ки шумо ба чашми сар бибинед. хуласи гап дар деҳаи Шаҳбури Кӯҳна, ноҳияи Данғара, 12 сотиқ 4 дар хона. фақат як тиш ремонт дорад дӯстон, дигараш коробка. як калидори 3x7, 7x3. кухни баня алоҳида, ҳавзи 12 тонагам ҳастай. нашоти ҳуҷҷатош 1 грамм фикр накунед. гирди хона дӯстони азизи ман ба семен блок маҳкам кардагӣ дароза дорад. свет дорад. об аз ҷиҳати об мушкилӣ нест, яъне ки об дар наздикиша мега. якчанд раҳ хати яъне об меравад. об тайёрай. барои зиндагӣ кардан ҷои қуллай, ҷои хуб. чорводорӣ ҳам кунӣ мешава бардор. марҳамат ҷелани танбиҳ. ба эълони димон мегзарем. инак эълони димон хонаи фурӯшӣ дар ваҳдат, деҳаи Истиқлол. дӯстони азиз, хона айни ҳол коробкаҳай чихел ки ба чашми сар дидестен. 6 сотиқ замин дорад дар ваҳдат, деҳаи Истиқлол, 4 комнатага. барои 4 комната нархша 200 000 мега акамон. боз муомила. рақамҳои тиселш 931 06 13 03 дӯстон. ватсап. марҳамат. арзон кадаги мега хонара, яъне ки боз муомила дорад дар шаҳри ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 6 сотиқ замин, 4 дар хона. временка забораш заагет бардоро. ҳуҷҷатош ҳастай, ҳуҷҷат дора. ина марҳамат, касе агар маъқул боша боз арзон кунед дӯстон. бусанаш муомила ихтом вобастагӣ дорад. ба эълони сеюмон мегзарем. инак эълони сеюмон хонаи фурӯшӣ боз дар ваҳдат, 3 комнатага беҳад хона, хонаи хуб. бинед 160 000 хонаи тайёр 3 комнатага нигоҳ кунед дӯстони азиз. шикатур ҳамаш кааги, ремонт нав, хона замонавӣ, чихе ки бо чашми сар дидестен, ягон нақс надора. хулас ҳавлиш шебен рехтагӣ, яъне ки стяжка кардагӣ нест. ина марҳамат дӯстони 160 000 мега. рақамҳои акамон 907 67 96 79 дӯстон. ватсап дорад. масъалаи об сеч уман проблема нест. дар наздикиш мактаб аст, мағоза аст, беморхона аст, масҷид аст дӯстон. харидори конкретни агар бошӣ, марҳамат ки документҳо 100%. желантона бинем бардоро. хонаи хуб ба талаботи худаш ҷавобгӯя, не? ина мехоҳад ҳолат намехоҳад састаен. ба эълони чорумон мегзарем. инак эълони чорумон хонаи фурӯшӣ боз дар ваҳдат. бардорои ваҳдатӣ комментарияда бисёр нависонед ки хона аз ваҳдат бисёртар шавара, яъне ин хона баъри шумо дар ваҳдат, деҳаи Истиқлол, 2 комнатага.
6 сотиқ замин дорад. Нархш акамон 170,000 сомонӣ мегӯяд. Боз муомила. Рақамон 117 90 27 42. WhatsApp. Фурӯхта мешавад 2 иҷрагah. Ошхона ҳам ҳастай бародаро. ҳуҷҷатхона ҳам дорад. ҳаммом ҳамаш ҳаст. ҳуҷҷато ҳама бо тартиб, яъне 100%. дарахтҳои мевадиҳандам дорад. шинонда шудааст, яъне 4 тарафш маҳкам. агар маъқултон боша бародаро, барои савдо мондагӣ рафта хонаро аз наздик бибинем бо чашми сар. як таби дилтон боша, агар маъқултон бошад, бигирем дӯстон хонара. Не марҳама ҷилиянтона бинем хулас. ба эълони панҷумон мегзарем. эълони панҷумон хонаи фурӯшии дарёвон. беҳад хонаи хубе бародаро. ҳавои тоза, асабот ором мешавад бародар. дарёвон деҳаи чорраҳа мега, 3 комнатага, сотиқаш беҳад калон, 17 сотиқ замин дорад. нархша 200,000 сомонӣ мега. агар откорӣ кунӣ 100%. чихе ки десем бародаро симчу каjdагӣ. свет ҳаст. масъалаи оби свечта акамо мега проблема нест, яъне. нархша 200,000. рақамон 135 34 02 29. WhatsApp ва ҳамдастӣ. 3 дар хона, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ёвон. деҳаи чорраҳа, як бор дигар мегӯм, 17 сотиқ замин. бо савдо карда мешавад. бародарои ёвонӣ, ин хона тарафҳои шумо дай. ёвон ҳам ҷои бад несте бародаро. дар деҳаи чорраҳа. як аз наздик бибине хонара, агар маъқултон боша марҳамат кинем. ба эълони шашмон мегзарем дӯстони азиз. эълони шашмон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. узри зиёд иҷода нафаҳмида 76,000 сомонӣ мондагем. $76,000 дӯстон. хона 4 комнатага дар 4 этаж 80 метри квадратӣ дар 101 микрорайон айни ҳол қарор дорад. хона кушодай, яъне ки тамоми чизи чораи худуд меғинҷа барои зиндагӣ кардан 100% муайё кардагӣ, яъне. нархш $76,000 мега. рақамон 188 95 98 92 дӯстон. WhatsApp ҳам дастӣ. 4 хона, ошхона, ҳоҷатхона, бания ҳамаш ҳастай. дар 4 этаж 101 микрорайон. кришаш ремонт дора мега бародаро. дар доми 4 этажа, яъне кришаш ремонт дорад. хона миёна хулас. наздикишда мактабам ҳаст, садикам. ба эълони ҳафтумон мегзарам инак. эълони ҳафтумон хона боз дар шаҳри Душанбе. фирдавсӣ дай аниқтараш 3 комнатага дар 7 этаж 101 метри квадратӣ. нархша $95,000 мега камон. хона беҳад хуб. шарт шароити замонавӣ кардагӣ, муҳайё кардагӣ дӯстон. хулас хона ягон нақс надорад. чотка. рақамон 119 0008 48. WhatsApp дар ноҳияи фирдавсӣ дӯстони азиз. масъалаи оби свеча чӣ хеле ки шумо худтон дидестен дӯстон, 100%. нашуд документ фикр накӣ, мегӯяд документу соз. харидори конкретни бошӣ, марҳамат ки каси харидор нест, илтимос ғамаш надиҳ. ба эълони ҳаштум мегзарем дӯстони азизи ман, бародарон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Турсунзода. 2 комнатага дар 2 этаж 61 метри квадратӣ дар 1 микрорайон. нархша акаон 185,000 сомонӣ мега дӯстони азиз. сурати хонара дарунаш нест, аз берун, яъне ки сурат гирифтаги айни ҳол. рақамон 805 44 44 45. WhatsApp. хона айни ҳол коробкай. 2 хонага. ремонт гуфтем ки бародаро коробка хуласи гап. аз наздик بریم با خونه را ببینین. اگر که معقول نشود حبیدیلتون باشه مرحمت کنین دوستان. با اعلان نهمان میگذاریم اینک. اعلان نهمان خانه فروشی در وحدت. یک کمناتگاه در یک متر، آبشی 28 متر کوادراتی، یعنی که کوادراتش کمتر یک خردتر. کمتر کوادراتش مایده تر ای بردارو خیج گب نه. اگر اویله مایده باشی زندگی 100% میگذره. نرخ 165 تا. باز معامله لیکن
рақаму 931 67 67 ватсап ва ҳамдастӣ. Срочно як хонага фурӯхта мешавад шаҳри Баҳдад, пушти ҳайкали модар ва мега якум ошёна, дар домаи пештара ремонти миёна, камтари дига боз арзон карда мешавад. Нашуд документу мега хулас проблема нестай. Агар харидори конкретни бошӣ марҳамат боз хонаро рафта аз наздик бибинед дӯстон, мақултон шо бигиред. Ба эълони даҳумон мегзарем дӯстон. Эълони даҳумон хонаи фурӯшӣ боз дар Хуҷанд. Як комнатагай дар даҳум этаж, квадрати камтар калонтар назар ба хонаи пештара. 45 метри квадратӣ дар 34 микрорайон, нархаш 190 000 сомонӣ. Рақамҳо ба +992 926 80 37 00. ватсап ба ҳамдастӣ. хона ба тамоми шарту шароити зиндагӣ чихе ки дидестем дӯстони азиман, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ бо тамоми шарту шароиташ муҳайё кардагиай. фақат харидоро марҳамат кинен. масъалаи оби хинак, оби гарм ё проблема нест. Документ ҳаст, наздикишта мактаб, мағоза, аптека ҳамаш ҳаста хулос. фақат харидори конкретни марҳамат ки мега агар желени дошта боша. ина марҳамат дӯстон, хона ина мехе ҳолат, ина мехе саста, яъни 45 метри квадратӣ дар 34 микрорайон дар шаҳри Хуҷанд. дӯстон, расидем ба анҷоми барномамон. агар ки шумо ҳам дошта бошед хона ё ки мошин, чӣ молу маҳсулоте ки барои савдо кардан дошта бошед, марҳамат дар рақамҳои мо метавонед муроҷиат кинен. дар навраҳои оянда насиб боша мисли ҳамин инсоно мегирем, эълонтон мекунам. ба шумо ташаккур мегӯям ки то ҳамин дам ба мо будед, яъне навори моро тамошо карден. аз шумо 100% миннатдор ҳастам дӯстон. то наварҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо.